Ассалому алейкум, бародарои азиз. Ози шумо дар канали Таҷик Нахайпе қарор дорен. Чӣ гуфтанем, бародарои азиз, нашоти машиникиву дига бисёри одамо намедонанд ки чӣ хел одамо машиникӣ мекунанд, криптовалюта дига хел одамо мегиранд, заблуждение мебаранд. Чӣ гуфтанем, бародаро, осон кадам мефаҳмонад. Ман лично худам опити худам қати 2 сол пеш залетат карда будам дар криптовалюта, PancakeSwap харидагиш будам. Чӣ хел одаморо бисёрша фан мекунанд. Ҳаста группаҳои Telegram. Вақте ки медрои Telegram да нигоҳ мекунӣ 100,000 150,000 подписчик доранд, не ки по факту где-то 1000 1500 подписчик просто реклама қати уже дромагиян то 10,000 да. Баъд чӣ кор мекунам, бародаро? Нигоҳ кунед, инаи BlackRock кашилок шай. Дар инҷаш любой одам метавона ки монета фурбита. Монетое ҳастае ки мехаришу, не ки фурӯхташ наметавонӣ. Ҳамин группаҳода чӣ кор мекунанд? Реклама мекунанд. Одаморо фан мекунанд. Мисол дар ҳамон группа подписаться мекунӣ, реклама иш да иш реклама мекунад, иш да иш реклама мекунад. В итоге шумо то ахир ҳамихе мерен дар ҳамон группа меғалтен. Закрытая группа. Шумо добавить мекунанд, говорят, ребят, срочный сигнал мега, PancakeSwap да мехарем мега. Инаи монетара мисол мегирем, дар момент нами официальный BlackRock 17 миллиард доллар да, биткоин дора 100 миллион да, ну примерно мушод 17 миллиард да, 100 миллионш да, дар онҷа USDC ба дигарош ҳамихе рафтаги поён. Чӣ гуфтанем, бародаро, нигоҳ кунен. Кашилок шай, анаҷада чӣ хеле ки мебинен монетои непонятняни ҳастай. Чӣ кор мекунанд? Амиҷа ишон метавонанд шуморо ки инаи монетара BlackRock харида, просто кашилок BlackRock да чун фур метиҳанам одамо да. Мисол да 100,000 доллар, да 50,000 доллар у сум нестай. Ора метавонӣ ки да базаи Solana, да базаи любой чиё ҳастае ки чун дорам базада монетара создават мекунӣ. Хариду фурӯхт кардани ки намешава. Мешава харидаву фурӯхта намешава. Баъд чӣ кор мекунед шумо, бародаро? Менависанд ки срочно бихарен, амира BlackRock харидагия, ина официальный рӯӣ мекунанд. Шумо медонед, действительно да шоти BlackRock 10 миллион, 50 миллион, 100 миллион, қариби 1 миллиард ами монета ҳастае. Шуморо мега бихарен, мега и мехеза. Баъд шумо чӣ кор мекунед, бародаро? Шумо мехарен бо 5-10 минут пас бо срочный новост мега нигоҳ кунед, мега PancakeSwap дига да хичон да 100,000 доллар ами монетара мехаранд. Да 100,000 доллар ами монетара мехаранд. Ишонтон метавонад ки мо 100,000 доллар харидем, оз дар момент ами 100,000 доллар уже 200,000 доллар шуда. Кавичи реклама мекунанд, оқибат чӣ мешава, бародаро? О суми хичона мегиранд, барое ки ами сум кашлоки амода мерава. Барое ки фурӯхта мешава, харида мешава, фурӯхта намешава. О мехаранд, хариданашон нишон медаҳад ки мо ина харидем. Шумо мехарен, представить кунед ки агар 1000 та одам бидроя, примерно 10-20 доллари да бихара. Ман 20 доллар да харида будам чин. Представить кунед 1000 одам да он чӣ меяд? Где-то агар примерно 100 дона мо бихара, 100 та мо ашибка қати агар бихара, мисол ман 20 доллар да харидам, одаме ҳаста ки 100 доллар да мехара, да жадност. Чӣ гапо мешава, бародаро? 100 доллар да мехаранд, примерно агар 100 одам бихаранд, қариб 10,000 доллар, 100 доллари қати агар мисол бихаранд, 10,000 доллар ами одамо фоида мебинанд. Барои амун як круге ки то метан, примерно да суми як хонара кор мекунанд ам одамо. Барои амун чӣ гуфтанем, бародаро? Заблуждение нашин да ами фандо да группаҳои Telegram подписаться накунен. Дим ошибка на чия? Дим ошибка, бародаро, дар Telegram канал дигаш да кошелёкотна подключат мекунед дар ҳар чизое ки мисол мегӯянд ки мо официальне мисуса кошелёка подтвердид мекунед. Ёдани рисковать накунед. Баъд бояд моменти дига дора ҳамин чиз ки ма шаташа хурдагиам нашоти блокировка да, блокировка ягон бозии холодный кошелёк да мети фарқ надора. Ҳастай прямой ссылка. Мисол вақте ки 12 фразара мезанӣ, ишон метавад ки чи 12 фразара мезанӣ, дар оҷа мебирояд фақат адреси через дромадан ба
ягон види кошелек типа как чира мисол мегирем, типа как вариант ина фантома. Фантом на фақат слово безопасность хаял дарозай, амура добавить мекни тамом. Вақте ки добавить чикади, шумо метавонед ки да як фантом мисол чанд та кошелекора добавить нем. Ма шуморо примерно нишон медиҳем, нигоҳ кунед бародаро, чанд қадар кошелека ма дар инҷа добавить кардагиам. ина ҳамаи кошелекотна метавонед ки дар инҷа добавить не ки бародаро, агар ягон чишид шумо бидонед ки уже потерят мекунед. Барои ҳамун ин чизани важне бародаро. Секретни фраза дора бо ҳастай янаму дига 12 чие калима. У 12 калимаро неву бояд та дига дароз ки ҳастай амуро дар инҷа мемонӣ, аккаунт сразу қайти кошелекот мебурояд. мисол агар ягон одам мега ки бизанем дар инҷа мебуроя, мега амуро рӯй кунем ки чӣ таре, шумо рӯй мекунед сразу медуроя, кошелек шумо вес сумкна снимат мекунад. айма диздагиан айма NFT-ма диздаги будам валкенда. Так что бародаро у ошибкаи маҳай ма шуморо совет метам ки ягон одам агар ба шарти ки бага ки мисол синх фраза ё ки тупа там безопасный парола рӯй кунед, рӯйшо накунед бародаро. ин истоитай дига тоҷикоан мегӯянд ки мисол ака ами чи ма маҳкам шидаги ҳуиш кунед чӣ кунед. гӯш кунед бародаро, ягон одама аккаунтотна рӯй накунед. у одам ози намегирад, тишени 2 моҳ 3 моҳ пас 5 моҳ пас сумид ништияк бисёр мешавад, баъд метавонад ки бирора. барои ҳамун ҳеҷ вақт натин дига одама ки чӯ набурояд. агар форатуна мисол бренд конкрет намо одаме ки мега ки ман ёрдамат меки мега сумта мегирӣ, хеле ки да бисёрош сталкиваться кардан ки P2P да ошибка кардан, отмена кардан, транзаксияро перевод кардан, отмена кардан, гуфтан ман наишнагиам ки аками сума гирифтан дар кора, ман мисол аккаунтма метавонам бидро бинависон. не натем бародаро, боз шумо аккаунт наметен, аккаунт сохранид мешавад, мемонад дар дасти вай. шумо метавонед восстановид кардан, ки у боз намегирад. мезгара 3 моҳ пас медроя, просто суми шумо обратно снимат мекунад. барои ҳамун рисковат накунед, ягон касе нагӯяд. агар дар кортон боша, мисол бизанем бирем бигӯед ака телефони ман марҳамат биги чӣ кор мекунӣ бикӯ, мақсад ҳақта метамин инҷа доз биги шоти мара ҳуй кӯ. дальше бо чӣ гуфтанем бародаро, чизи важни дигаш бо нашоди P2P. як бор дига ҳаматона мегӯям, P2P да одаморо фанкесанд. чӣ фанкесанд? сума намезгаронанд, мегӯянд гузарондем, подтвердителен долларо биёя, шумо подтвердит накунед, шуморо метарсонанд блокировка дига қати. барои ҳамун обязательно бародаро эҳтиёт карда P2P кунем. бисёр тоҷикои худмо намефаҳманд. барои ҳамун обязательно бародаро нашоти махинатсия фаҳмонамтон чанд намуд махинатсияҳо мешавад. ягон каса бовар накунед, ягон синхфраза, ягон парол безопасности, ягон чишон натем бародаро. одамое ки P2P торговля мекунанд, обязательно натарсед, пусть блокировка кунанд, не ки агар ба шарти ки сума назгаронда бошад, натарсед. шумо любое время метавонед доказать кунед. барои ҳамун худтона эҳтиёт кунед бародаро. боз дар ин момент бо камтар хайп чӣ хеле гуфта будам нашоти бозии да уже сразу чӣ да биромад ки игра Telegram инвеститсиями тон ина ами пишикча Катизен камтар хайп дай чӣ хеле ки десен ози бисёри чизо да уже криптовалюта фақат ами объявление важне да криптовалюта бихарен криптовалютое ки ози X додагӣ нестанд. чӣ криптовалютаҳое бародаро? шуморо мефаҳмонам чӣ криптовалютаҳоро мехарем ки X додагӣ нестанд. Polkadot оли X додагӣ нестай, Flow X додагӣ нестай, Waves X додагӣ, Dodo X додагӣ нестай, Phil X додагӣ нестай, Anfi X додагӣ нестай, Sushi X додагӣ нестай, Qtum X додагӣ нестай. чӣ монетаҳоро ки ман протившонам, монетаҳое ки уже X-ошона додагиянд, мисол дальше намераванд. барои ҳамун ман рости гап совет наметиҳам. типа Pepe, Solana не, уже категорически не бародаро. так бо чӣ монетае ки бисёр X додагия, барои ҳамун лезет накунед, не стоит. хуб бош ягон свежи монетаро бигирен, камтар рискш кам.
Чё канал кора бародаро, обязательно подписаться к ним, хам до телеграм-канал, хам подписаться к ним до канал YouTube. Поддержка вообще состоит. Мы боят 1000 подписчик в течение 1 моh боят бигирем иншаллах. Обязательно подписаться к ним, класс обжихам бародаро.